Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо медиа конференсияи Нурулло Алиев ва Дана Вайдро баъди муҳориба омода кардем. Аммо пеш аз ин расман муҳориба дар вазни сабук байни варзигари машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов бо рекорди 16-4 ва варзишгари аргентинӣ Эстебан Рибович бо рекорди 11-0 рӯзи 4 март дар турнири Калони UFC 285. хотиррасон мекунем ки муҳориба барои ҳар дуи ҷангваро дебют дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. рақиби Рибович осеб гирифт ва ба ҷои ӯ Лоиқ мебарояд. Чӣ гуна ки фаҳмидем Лоиқ ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кард ва мо ба ӯ муваффақият орзумандем. ҳамчунин бояд қайд кард ки муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни Ҷон Ҷонс ва Сирил Ган хоҳад шуд ва дар чунин турнири калон иштирок кардан барои Лоиқ боз як имконияти хуби дигар аст ки аз худ эълони калон кунад. акнун биёед мегузарем ба суханҳои Вайд ва Нурулло. хабари беҳтарин барои подписчикони канали Паҳлавон. ҳиҷомаи бепул барои шумо. агар ки дар вақти дору харидан аз ширкати шифофармо аз номи канали Паҳлавон гап занед, пас шуморо бепул ҳиҷома мекунанд. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. эй, суханҳои маро дар ёд гирен. баъди 2 сол ман чемпиони вазни сабук мешавам, иншааллоҳ. баъди аввалин муҳорибаи худ дар UFC худро чӣ гуна ҳис мекунӣ? ман худро хеле хуб ҳис мекунам. барои ин муҳориба омодагии хуб дида будам. саҳар бегоҳ ман ҳатто 3-4 маротиба дар як рӯз тамрин мекардам. ва ина натиҷа. ту дар Актагон гуфтӣ ки ба ин ҷо сафар кардан роҳи дароз аст. дар ин бора каме маълумот дода метавонӣ? бале. кишвари ма 25 соата роҳ аз Амрико аст ва боз бо пересадкаҳо ва ҳамчунин 16-17 соат фарқ мекунад. ман ба ин ҷо парвоз карда тамрин мекунам ва мехоҳам ки кишвари худро муаррифӣ кунам, дур аз хонаи худ, аз падару модар, аз ҳама. ҳамсолони ман ҳар рӯз сайру гашт карда истироҳат мекунанд, аммо бошам дар 1 сол 2 моҳ дар хона монда метонам. доимо дар зборҳо дар дигар кишварҳо қарор дорам. ба мо гӯй ки аввалин шуда ба кӣ занг мезанӣ то ин ки ғалабаи худро ҷашн гирӣ? ман ба падару модари худ занг мезанам. ман онҳоро сахт ёд кардам. 3.5 моҳ шудааст ки онҳоро дидагӣ нестам. ҷиянҳои хурдакаки ман. модари ман 10 рӯз пеш аз муҳориба вақте ки ман дар диета қарор дорам, ӯ низ ягон чиз истеъмол намекунад ва ҳар дафъае ки ман занг мезанам ӯ гирья мекунад. мегӯяд ки ту гуруснаӣ. ва 2 рӯз пеш ӯ зодрӯз дошт ва ман ин ғалабаро ба модарам мебахшам. ту каме оиди туй гап задӣ ва мо соз нафаҳмидем. гуфтӣ ки ғолиб шавӣ хонадор мешавӣ. ба мо ин чизро фаҳмонда метавонӣ? падари ман ба ман занг зада гуфт ки Нурулло, агар ту дар ин муҳориба ғолиб шавӣ, ту омада хонадор мешавӣ. чунки ман ба падарам гуфтам ки хонадор шудан мехоҳам. ӯ гуфт ки агар ғолиб шавӣ, пас мо туро хонадор мекунем. барои ҳамин ман ба ӯ занг зада мегӯям ки дар ваъдаатон истен, ман барои зангирӣ мерам. оиди кори рухдода ба мо фаҳмон. ту дар ҳақиқат ангушти ӯро газидӣ ё не? ман ӯро нагазидам, чунки вақте ки ман ӯро бо сари худ идора мекардам, ӯ ангуштони худро ба даҳони ман даровард ва ман хостам ки ангуштони ӯро аз даҳони худ берун кунам. ва дар ҳамон лаҳза ангушти ӯ дар дандонони ман рӯз кард. ӯ хаста шуд, барои ҳамин ин корро кард. идораи уқоби кӯҳиро ҳис кард. ҳамаи онҳое ки такроран тамошо карданд гуфтанд ки ту ангушти ӯро нагазидӣ, аммо бале туро кам карданд. дар ин бора чӣ мегӯӣ? хайр, ман чӣ гуфта метонам? онҳо доваранд, ман қарор бароварда наметонам. ман бо тарзи боваринок ғалаба ба даст овардам, то ин ки гап нашавад ки Нурулло натавонист. ман аз рӯи нақша кор кардам ва барои ман фарқ надошт ки 2 бал ё 3 бал мегирам. ман дар ҳама ҳолат ғалабаро мегирифтам. ҳаст ҷангоре ки ту муҳорибаи навбатиро бо ӯ гузарондан мехостӣ.
Не, ма ҳозир рафта истироҳат кардан мехоҳам. Касеро ки UFC медиҳанд ма тайёрам. Баъди моҳи Рамазон ма тайёрам. Дар Твиттер туро бо Ҳабиб баробар мекунанд, чунки шумо каме монанден. Ин чиз барои ту чӣ маъно дорад? Маро дар ҳамаи ҷо, дар ҳамаи кишварҳо, куҷое ки ман мерам, ҳатто дар Амрико, кӯдакон ба назди ман омада мегӯянд Ҳабиб, бо ту акс гирифтан мумкин аст? Ман мегӯям ки ман Ҳабиб нестам, ман Нуруллоюм. Маро хаёли Ҳабиб мекунанд, аммо намедонам. Худованд моро ҳамин гуна офаридааст ва стили ҷанги ман ба стили ӯ монанд аст. Туро бо яке аз бузургтарин чемпионҳо баробар мекунанд. Ва ин чиз хуш аст. вақте ки ту дар Октагон интервю додӣ, дар экран майдонро нишон доданд, ки дар он ҷо мухлисони зиёди ту буданд. Барои ту ин чиз чӣ маъно дорад, ки дар шаби ин қадар мухлис туро дастгирӣ мекунанд? Ман аввалин ҷангвари UFC аз Тоҷикистонам ва ин рӯзи таърихӣ барои кишвари ман аст. Агар ин гуна гирем, баъз UFC бояд ки ба ман таваҷҷӯҳи калон кунанд, чунки мухлисони ман аз баъзе чемпионҳо дида зиёдтар аст. Салом Дана, шумо оиди Нурулло чӣ нақшаҳо доред? Имрӯз ӯ дар аввалин муҳорибаи турнир баромад кард. Ҷангвар аз Тоҷикистон. Як навор ҳаст ки як майдон пур аз мухлисони ӯст ва дида мешавад ки аз пушти ӯ тамоми кишвараш аст. Шумо оиди ӯ ягон нақша доред? Вақте ки чунин корҳо рух медиҳанд, ин хуб аст. Вақте ки ин ҷавонон ба ин ҷо ба Вегас меоянд, аз чунин ҷойҳои дур, аз Аврупо ва чунин корҳо шавқовар аст. Барои ҳамин ман ҳатто чӣ гуфтанамро намедонам. Беҳтарин аз вақте ки чунин корҳо рух медиҳад, ё ин ки вақте ки онҳо баъди ғалабаҳои калон ба хона бармегарданд. Ин гуна корҳоро дидан ҷолиб аст. Дӯстон, худатон дидем ки ҳатто Дана Вайт дар ҳайрат аст ва ин танҳо якум муҳорибаи Нурулло буд ва Дана Вайт аллакай Нурулло ва мухлисони тоҷикро мешиносад. Акнун дар муҳорибаи Лоиқ Раҷабов боз Дана Вайтро ҳайрон мекунем. Дар канали мо обуна шавен, ҳатман фикр ақидаҳотонро нависен. То боздид, хонободу сарбаланд бошен.